салом дӯстони азиз, инак мо як ҳунарманди маъшҳурро дарёфт кардем ки ай футбол омадан. Футбол чӣ гуна гузашт? масъалаи футбол да бигӯем, футбол беҳтарин, албатта Истиқлол ба пеш, Истиқлол бурид моро бениҳоят мо мухлисоша хурсанд кард. Ман хурсандам ай командаи Истиқлол ҳама вақт ханақа ба пеш байрақи Тоҷикистонро бардоред. Сарбаланд бошед. Беҳтарин. Боз як саволи дигар дорем. Албатта ки шумо дар сахт нарасад. Мебинем ки шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар YouTube то 5 миллион чӣ доред, подписчик доред, дар Instagramтон ҳам ҳамчунин. Мебинем ки як сайт ҳастай бо номи Ҳодиса ҳастай, намедонам чун чихел. Ки чихел 18 плюс менависану нами. Шумо рақам хабе гуфтесай. Ма бисёр ма дар чиши. Не, баё чӣ мада гапи хабе меган ухи. Баё рости гап хисурбачаҳо ман бисёр баъд мара хоҳиш кардан ки язна моро реклама ка, язна моро реклама ка. Баъд рости гап баё чун кам-кам беақлану ҳам хисурбачаҳои ман кам-кам ба урусӣ када гап зем далбаёбан, кам-кам хеле мафкурашон пастай. Худшон ака беномусан, даюсан, далбаёбан ака баёра ма реклама кардани нестуму. Мақсад ки ҳама апашон дар даст май. Ба кам-кам ғаму мета ки додарои мара реклама намекунӣ, додарои мара реклама намекунӣ. Ҳамин ҳисоб кам-кам баёра бепул ма реклама мекунӣ. Ва дӯстони азиз, бидед ки чӣ қадар ҳунарманди машҳур будай ки аллакай язнаи Ҳодиса ТВ. Язнаш будай чӣ қадар хуб. Бо ман як гапи дигар шунидем ки шумо ба наздикии модари ҳамура гуфтасе. Яъне хуштомани шумо хуштомантона мешиносед, мегӯянд ки хуштомантона як барнома мекунед. Ин ростан? О, рости гап рӯзои наздик интизор бошанд мухлисо. Модари ҳаму ҳодисаҳо қати суҳбат мекунем, промой эфир мекунем, шумо тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Панотон ба худо, ҳамеша бо футбол бошед.